дар доираи ҳамин давр рақобати дастаҳои Хатлон ва Душанбе баргузор гардид. Вохӯрии мазкур дар варзишгоҳи марказии шаҳри Бохтар баргузор гашта бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи шогирдони Аслиддин Ҳабибуллоев хатм шуд. Пайти аввали ин майдондорӣ бидуни задани гол ба анҷом расид. дар дақиқаи 57-ум ҳамлавари дастаи соҳибони майдон рақами 3 Нуриддин Ҳамроқулов аз иштибоҳи дарвозабон истифода бурда тӯбро дохили дарвозаи дастаи рақиб намуд. Бо гузашти 10 дақиқаи дигар боз ҳам Нуриддин Ҳамроқулов бо кӯмаки ҳамдастагонаш голи дуюми худ ба дастаашро дохили тури дарвозаи тими Душанбе намуд. дар дақиқаи 69 футболбози рақами 88 Душанбе барои қасдан қоида вайронкунияш аз ҷониби довар корди сурх гирифту майдон ба дар шуд. ҳамлагари дигари тими Хатлон Парвиз Баки Ахунов низ голзанӣ намуда ҳисобро 3-0 кард. 6 дақиқа монанд то анҷоми ин рақобат Тете Нерик аз ҳайати тими Душанбе бо голи задаи худ ба ин вохӯрӣ нуқта гузошт. ёдовар бояд шуд ки дастаи Хатлони шаҳри Бохтар дар ҷадвали умумии Лигаи олии футболи мамлакат дар зинаи панҷум бо касби 36 имтиёз мавқеъ гирифтааст. дар мавсими имсола дастаи Душанбе ба Лигаи олӣ хайрхуш намуду ба Лигаи якум баргашт, зеро ин даста дар ҷадвали чемпионат дар ҷои охирон бо касби 18 имтиёз ҷой дорад. пеш аз ҳама мехоҳам шогирдонро бо ғалабаи навбатӣ табрик кунам. баъд нисбати бозиамиро гуфтаниам ки ду қисми бозие ки мо тамошо кардем, қисми якум ва дуюм фарқияти калон доштанд. дар қисми аввали бозӣ ман фикр мекунам ки шогирдони мо бозигарони ҳайқро нодида гирифтанд, аз он сабаб ки чиқадр ки мо шоҳид будем ҳайати дастаи Душанбе 3-4 нафараш як рӯз пеш бо ҳайати эҳтиётӣ омада бозӣ карда буданд, бозигарони ҷавон буданд. аз ин лиҳоз фикр мекунам ки шогирдони мо амиро нодида гирифтанд, камтар худписандӣ карданд ва дар қисми дуюми бозӣ он чизе ки мо мехостем аз шогирдон ҳамроҳ иҷро карданд. хусусан бозиҳои партофҳои ба дигар бозигузории хуб нишон доданд ва 3 гол ба самар расонанд ва метавонистанд ки боз гол ба самар расонанд. ва як чизро бояд қайд ки мавсими аллакай ба охир расида шудааст. ғалабаи мо мавқеи моро дар ҷадвали чемпионат иваз карда наметавонад. аз ин ҳоз фикр мекунам каме хунангазорӣ кардан. ба ҳар ҳол дар қисми дуюми бозии хуб дар қисми дуюм бозии хуб нишон доданд ва ба натиҷаи дилхоҳ ноил гаштем имрӯз. бозии оянда бозии охирини чемпионат дар сафар бо дастаи Файскан баргузор мегардад саҳнаи 5 декабр. хеле худи шумо воқиф ҳастед. дастаи имрӯз қариб ки ягон бозингари намондааст. имрӯз ҳамагӣ 4 бозингаре ки ҳайати асосии даста буд бозӣ карданд. аксарияти бозингаро ҳамаи онҳо аз ҳайате ки дина дар ҳамин майдон бо дастаи дуюми Хатлон бозӣ карданд. онҳо имрӯз чӣ хеле ки худ дидед бозӣ карданд дар майдон. ва новобаста аз ин ман аз бозии онҳо қариб то 70-80% розӣ ҳастам, чун он чизе ки дар пеши онҳо мо гузоштем то бозӣ сар шудан ҳамаи онро иҷро карданд. хайр футбол бегол зебо нест ва қудрату тавоноии бачаҳое ки дина бозӣ карда буданд имрӯз ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ ҳам аз ҷиҳати техникаи назар ба дастаи Хатлон хеле камтар буд ва худ шоҳиди он гаштем ки ҳисоб 3-1 даста чӣ хеле ки худ медонед. боз ҳам як бор дига такрор мекунам, тамоми қариб ки ҳамаи бозингароне ки дар якним даври мусобиқот иштирок доштанд дар даври якним давр гузашт. баъди он қариб 10-12 нафар дастаро тарк карданд. ба наздикӣ боз баъди бозии Istiklol боз 4-5 нафари дигар низ дастаро тарк карданд. имрӯз дар ҳамин ҳол қарор дорем.